Довар шуд Абдусамад паҳлавон. Бо як ҷуфти дигар тайёр кун. Як ҷуфти. Партофтаги паҳлавон ҳалол, мукофоти паҳлавонро битир. Ҷуфти дима биёр. Вақт нагире, ҷуфти тайёр кардан гире. Мукофот шуд як набор. Бо як ҷуфти дигар, бо як ҷуфти дигар. Инаме тайёрам дошта ҳамеша. Партофтаги паҳлавон ҳалол. Ҳалол, ҳалол, бача. Бачаи шаҳри Душанбе ғолиб омад. Мукофот шабите бишина бо. Ҳалол, як набор буд. Бача, кани рафиқ, тез буро, вақт нагир. Ман ҳамин бача ки зад барои ина ромита якҷо барои қабдишина ғолибат дорията биёши. Боиза бишин. Ина барои ино ки бачаи ромит барои шина қабдишна. На, та ба талабиш Довуд Аркипчоқ ромад. Не. Мобайнда бача. О, Довуд. Бишин. Эна. Ё аввал ҳардимеш. Кезам. Абдулло паҳлавон ай Сайёд, Билол паҳлавон ай Калтош, байниш як набори духии ҳиндӣ барои кор зада. Так, Ислом. Шоҳрухон аз Калтуч. Шоҳрухон аз Калтуч. Довуд аз Кипчоқ мукофот шуд. Шоҳрухон, Довуд. Чӣ ҳастай? Як набор. Довуд биё. Ба як паҳлу. Алло, алло. Нашед. Барои шумо, барои ҳа. Аз тарафи дасти рости ман Довуд аз Кипчоқ, аз тарафи дасти чап Шоҳрухон аз Калтуч. Марҳамат, Довуд. Шоҳрухон паҳлавони ҳиндустонӣ. Ҳамин Ҳасан. Ҳусейн паҳлавон дута ғолибият дора. Кие? Ҳам гуфтаи Довуд. Барои қатиш гира. Ҳусейн паҳлавон дута ғолибият дора. Мукофот шабитин. Ай Душанбе паҳлавон дута ғолибият дора. Ина марҳамат, ки мешина қатиш? Дика сига буд биёи шумо. Бача ки буд биёи. Ҳусейн паҳлавон ай Душанбе ина ғолибият дора. Бешина дақиқи. Як набори ҳа. Баро. Барои кора. Ва як паҳлу ширикана бача. Номи чия? Бачаҳо паҳлавонои бузбола бузбола дороя ки вақт камай. Абдулло паҳлавон ба талаби Довуд биромад. Абдулло аз Сайёд. Мукофот шуд. Кези Росто. Росто кези. Мана яктаи ғолибият дорад. Бачаҳои калонанд. Чия мукофот? Як набор. Ҳалол. Талабдордаги паҳлавони Душанбе сеюм ҳарифа қалтон. Ӯ тезтар бирои майдон хун мешавад. Нигоҳ дорам. Акаҷон, боваршон. Муҳаммад паҳлавон Айромид, Ҳусейн паҳлавон сета ғолибият дорад. Дута набор барори кор дада. Байда байда беруни ҳисоб нест, бача. Ҳаракат кунем мобайда. Берун ҳисоб намекунем. Абу, Абу, Мобайда, ҳа. Ҳалол, ҳалол. Молодец. Ҳалол. Солим бадабӣ. Ҳусейн паҳлавон биро кири рафиқо. Абубакр аз Роми, Муҳаммад Асудаи Нафс. Мукофотшон. Абубакр. Абдулло паҳлавон якта ғолибият дорад. Кие ки талабгори Абдуллои марҳамат чиешина? Аз тайёр. Мукофот чия, бача? Як набор, марҳамат. Бало паҳлавони Саёди дар кони кумур кумур кандагия. Абдулло паҳлавон аз тайёр, марҳамат. Кие ки талаб боша, як ғолибият дорад. Мана талабдораш Абдузоир аз чашма биромад. Абу! Не? Инекун. Ин намояндаи шаҳри Ваҳдат, намояндаи шаҳри Душанбе се ғолибият дорад. Як мӯйсар хохилак, як набор. Барои кора дада. Ҳаракат ки, бача, майдонда, майдонда. Офарин! Абу, бу не чакыр? Балу, бача. Мана ин паҳлавони Саёдида як чени худиш бирояд. Мобайнда ки, бача, мобайнда, мобайнда, бо ҳаракат кун мобайнда. Мобайнда. Hello! Дар хеле ишон нест. Ҳаришмо мегиред? Я, ки нахези. Бра, бра, бра.